ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутиҷӣ қарор доред. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк ҳазир кунед, мо боша видеоролика оиди шаҳрнома бастан ва дар ташкилоти нав муҳориба кардани Хуршед Назаров гап мезанем. сараввал дар бораи Нурулло Алиев. Чӣ гунае ки дӯстон мо дар видеои пештара қайд карда будем, Нурулло Алиев айни ҳол дар Таиланд қарор дорад ва барои ҷанги навбатии худ омода шуда истодааст. ва худи имрӯз ӯ ана ҳамин расмро дар саҳифаи расмии инстаграми худ гузошта, дар зери расм чунин нависон: моҳи мард барои мо гарм мешавад. дар акс Нурулло Алиев Мариф Пираев дар байн ва ҷанговари ташкилоти UFC Рафаэл Физиев. оиди Рафаэл Физиев дӯстон мехоҳам хотиррасон кунам ки муҳорибаи ӯ бо ҷанговари бразилии Табор Рафаэл дос Аньос бояд дар яке аз турнирҳои ҳамин моҳ, яъне моҳи феврал баргузор мешуд, аммо бинобар аз сабаби муддати гирифтани визаи Рафаэл Физиев ин муҳориба ба санаи 6 март гузаронида шуд ва акнун ин муҳориба ба рӯзи 6 март ба нақша гирифта шуда, муҳорибаи асосӣ неву муҳорибаи пеш аз асосӣ пешкаш мегардад. хулоси гап, ба фикри шумо кадом аз Рафаэлҳо Рафаэли асосӣ шуда метавонад? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. оиди муҳорибаи Нурулло дар моҳи март. Нурулло аз рӯи нақша бояд дар моҳи март бар зидди ҷанговари пешинаи ташкилоти UFC Тиаго Таварес муҳориба мекард, аммо бинобар аз сабаби ба мемории сироятии COVID-19 гирифтор шудани Тиаго ин муҳориба баргузор намегардад. айни ҳол ташкилоти AMC Fight Nights барои Нурулло рақиб кофта истодаанд. дар сурати рақиби муносиб наёфтан, шояд Тиаго сеҳат гардад ва бо Нурулло муҳорибаи худро пешкаши мо мухлисон гардонад. аз ҳамин хотир ин ҳолат ҳоло аниқ нагаштааст. ҳамчунин дӯстон, дар бораи моҳи март муҳориба доштани Нурулло, дӯсти Нурулло ки айни ҳол бо ӯ дар Таиланд қарор дорад хабар медиҳад. Мариф Пираев низ дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин расмро гузошта чунин нависон: ба наздикӣ шиддатнок мешавад. моҳи март ваъда медиҳад ки гарму тафсон мешавад. албатта дӯстон, мо аллакай аз худи ҳозир ба шумо хабар медиҳем ки набарди навбатии Нурулло Алиев моҳи март баргузор мегардад, аммо ҳоло номи рақиб расман маълум нагаштааст. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. Хуршед Назаров, қаҳрамони Гран-при Аса Young Eagles, бо яке аз ташкилотҳои менеҷерӣ шартномаи худро баст. дар ин бора Зуҳуршон Нурмаҳматов дар саҳифаи расмии инстаграми худ хабар дод: ҳамватанон ва дӯстони гиромӣ, мо барои шумо хабари хуш дорем. Хуршед Назаров бо яке аз ташкилотҳои менеҷерӣ Moments Management шартнома баст. менеҷменти Moments бо ҷанговарони худ ки дар бисёре аз ташкилотҳои MMA аз ҷумла Bellator, UFC ва ғайраҳо баромад мекунанд машҳур аст. менеҷерҳои ширкат вогузор карда шуданд ва ваъда доданд ки Хуршед Назаровро дар соҳаи касби MMA маслиҳатгузорӣ ва пешбарӣ мекунанд. ба наздикӣ мо дар бораи дастовардҳои худ ва нақшаҳои ояндаамон ба шумо хабар медиҳем, менависад Зуҳуршо. албатта дӯстон, Хуршед Назаров ҷанговари ояндадор мебошад. ба фикри шахсии ман дӯстон, Хуршед имсол ё дар Bellator ё ин ки дар ташкилоти гузаришии Dana White Contender Series иштирок мекунад ва дебюти аввалини худашро дар MMA касбӣ оғоз мекунад. ба фикри шумо чӣ? шумо Хуршедро писарбачаи хубро яъне дар куҷо дидан мехоҳед? ҷавоби худро ҳатман дар зери видео нависед. ман ҳамашро мехонам ва лайк мегузорам. дар ҳамин ҷо видеоролик ба охир мерасад. мо аз гуфтани калимаҳои обуна шудан, лайк гузоштан ва зангулачаро зер кардан хаста намешавем. аз ҳамин хотир ба шабакаи мо обуна шавед, лайкро баҳри пешравии мо дареғ надоред ва зангулачаро барои видеороликҳои навбатӣ зер кунед. раҳмат ки видеороликро то охираш тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.